ассалому алайкум дӯстони азиз, як хушхабари девона дорам. Просто шумо дастгириро фаромӯш намекунед, лайк бимонед ва канали мо обуна шуданро фаромӯш накунед. $100 баробар ба 1095 сомонӣ ва ҳамчунин 100 евро баробар ба 1199 сомонӣ. дӯсто, барои дигарон дидан ин хушхабар бохабар шудан, якта лайк бимонед, ба канали мо подписатсия кунед. ай шумо чизе намеравад, фақат як дастгирии шумо пешравии мо ҳаст. худованд аз шумо розӣ бошад. 1000 рубли русӣ бо курси имрӯза ба 124 сомонию 20 дирам шид. бо чӣ тон мехӯрам? ман чӣ хеле ки ваъда кардам, вафо кардастам. шумо ҳам лайк қади подписатсияро биҷӯқ, рубл бо аида боло мешавад. серьёз намегӯям. 1000 тенге пули Қазоқистон бо курси имрӯза баробар ба 23 сомонию 83 дирами тоҷикӣ мебошад. ва касое ки дар ҷумҳурии Туркия кор кардастед, 100 лираи туркӣ ба 37 сомонию 1000 лираи туркӣ ба 377 сомонӣ баробар аст. бо метавонед худтон як бори дига бисанҷед, шояд ки ашӯбкаи ман бошад. ва касое ки дар ҷумҳурии Ӯзбекистон ҳастед, пули Ӯзбекистон шояд ки лозим аст, шояд ки не. барои ҳамин 50 000 сӯми Ӯзбекистон баробар ба 44 сомонӣ мебошад. ва касое ки дар ҷумҳурии Хитой ҳастед, шояд ки ба шумо ҳам важния ин хабарҳои мо. 100 юан баробар ба 151 сомонӣ. дӯстои азиз, мо ваъда кардем, вафо кардастем. шумо лайк ва подписатсияро биҷӯқед. худо нигаҳбон.